24 май асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ дар ноҳияи Данғара дар деҳаи Ғарғараи деҳоти Корез майдони парчами давлатиро ифтитоҳ карданд. майдони парчами давлатӣ дар мавзеи зебоманзари маркази деҳаи Ғарғараи ноҳияи Данғара дар асоси дастуру ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун нишони эҳтирому арҷгузорӣ ба муқаддасоти миллӣ аз ҷониби як гурӯҳ соҳибкорони ватандӯсту ташаббускор бунёд гардидааст. дар ин ҷо дар вазъияти тантанавӣ бо садо додани суруди миллӣ парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барафрохта шуд. пояи парчами давлатӣ бо баландии 54 метр қомат афрохта, дарозии матои парчами миллӣ 14 метр ва паҳноии он 7 метр мебошад. дар майдони гулгашти парчами давлатӣ фаввораи замонавӣ сохта шудааст ки ба он ҳусну зинат мебахшад. имрӯзҳо аз даврони соҳибистиқлолии кишвар тоҷикистони маҳбуби мо рӯз то рӯз гулгулшукуфон гардида истодааст ва имрӯз чӣ хеле ки мо шоҳиди он гаштем бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Данғараи деҳаи Ғарғара боғи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохта ба истифода дода шуд. тамоми сокинон метавонанд аз ин гулгашт омада тамошо намоянд ва вақти худро хуш гузаронанд. таъкид кардан ба маврид аст ки дар даврони истиқлолияти давлатӣ дар асоси дастуру ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ифтитоҳи майдони парчами давлатии Тоҷикистон бо мақсади арҷгузорӣ ба муқаддасоти миллӣ ва баландбардоштани ҳисси ватандӯстию худшиносии миллӣ дар замири шаҳрвандони кишвар, махсусан наврасону ҷавонон дар марказ ва деҳоти шаҳру ноҳияҳои мамлакат парафшон карда мешавад. муқаддасоти миллӣ мояи ифтихору сарбаландӣ ва шарафмандии сокинони кишвар буда ҳамагонро ба дӯст доштани ватан ва ҳимояи ин сарзамини биҳиштосои аҷдодӣ ҳидоят менамояд.
برای ما جوانان دوران استقلال باعث افتخار و سرفرازی است که با اشتراک بی‌واسطه پیشوای معظم ملت امروز پرچم جمهوری تاجیکستان در جماعت دهات کارز ناحیه دنقره برافروخته شد. محض شکرگزاری از استقلال و آزادی وطن است که ما جوانان در چنین وطن آباد و زیبا تحصیل و فعالیت میکنیم. جواباً به این همه غمخوری‌ها در آینده نیز با وطن خود صادقانه خدمت کنیم. حفظ استقلالیت دولتی، افتخار ملی، صداقت به تمدن و فرهنگ نیاگان، کارهای بنیادکاری و سازندگی بهر رشد و پیشرفت تاجیکستان صاحب استقلال وظیفه هر یک ساکن وطن دوست می باشد. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان افتتاح پرچم دولتی را در دهه غرغره ناحیه دنقره رمز معرفی کننده دولت و ملت در عرصه بین المللی در دایره آمادگی ها به جشن بزرگ ملی 35 سالگی استقلال دولتی برای ساکنان خصوصا نورسان و جوانان تحفه ارزشمند معنی داد کردند.